боз як навори дигар на ин тарбузо Дина як бародар комментария бинавистааст ки шумо лойқаи обро гирифтед ё ман навора нодуруст дидаам. Шояд телефони ман хира мегираду, лекин вай лойқа набуд. Вай ранги лойқа кати ранги зак, яъне пория закаш фарқияти калон дорад бародар. Мана як бор тамошо кунед. Рангаш зард ба фикри ман, не балки ба фикри ман зард аст. ранги занг борин. Шояд телефон хира мегирад. ба ман ҳозир як навор партофта будам. Шумо мумкин дагистед. Вай навор бо пории кӯршапараку пории кабютар буд. пории кӯршапарак на ба ҳар ҷои Тоҷикистон ёфт мешавад. дар ҳаминҷо пории кӯршапаракам ҳаст. на ба ҳар ҷои Тоҷикистон ёфт мешавад. шумо метавонед ба ҷои он пории кирмак, яъне пилла истифода баред ва ба ҷои пории кабютар пории мурғро ҳам истифода бурда метавонед. онҳо ҳам бисёр фоидаи калон дорад. ҷиддӣ эътибор диҳед ба рангаш. ин ғизо беҳтарин барои тарбуз. дар ҳамин усул мо ғизодиҳӣ мекунем.